азия плюс хабар дод ки ҷасадҳои ду сарбозеро ки тирамоҳ дар резишгоҳи дарёи Бартангу дарёи Панҷ дар ноҳияи Рӯшон зимни наҷоти як хонандаи мактаб ғарқ шуда буданд пайдо карданд. Падари яке аз сарбозон мегӯяд ки ҷасадҳо пас аз 9 моҳи ҷустуҷӯ пайдо шуданд. Ин ду сарбоз Қандилҷон Воҳидов ва Сироҷиддин Ятимов ки ҳамагӣ чанд рӯзи дигар ба рухсат шуданашон аз сафи артиш боқӣ монда буд, 29 сентябри соли гузашта ҳангоме ки диданд як хонандаи мактаб худро ба дарё мепартояд, барои наҷоти ҷони ӯ талош мекунанд ки дар натиҷа ҳар ду ғарқ мешаванд. ҷасади мактабхонро як рӯз баъд 30 сентябр пайдо карданд, аммо ҷустуҷӯи ин ду сарбоз он вақт натиҷа надода буд. Искандар Воҳидов, падари Қандилҷон Воҳидов, дар суҳбат ба Азия Плюс гуфт ки рӯзи 1 июн ҷасади писарашро 36 километр поинтар аз ҷои ҳодиса дар ҷониби Тоҷикистон дар мавзеи байни ноҳияҳои Рӯшон Ванҷ пайдо карданд. ҷасади ҳамхидмати писарашро 6 километр поёнтар дар қисмати ҷониби Афғонистон дарёфтанд. Ба гуфтаи Воҳидов, баъди пайдо кардани ҷасадҳо 11 рӯз пас ташхиси ДНК шахсиятҳои онҳоро муайян кардааст, зеро дар зери об ҷасадҳо хеле зарар дида буданд ки шинохта намешуданд. ӯ гуфт кофтукоби ҷасади фарзандашро ҳеҷ гоҳ қатъ накарда буд ва тӯли 9 моҳ ба кофтукоб машғул буд. замоне ки ин ҳодиса рух дода буд, дар расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ ин амалкарди сарбозонро корбарон як қаҳрамонӣ унвон карда буданд ва аз онҳо ситоиш мекарданд. Сироҷиддин Ятимов, сокини шаҳри Душанбе, ва Қандилҷон Воҳидов, сокини ноҳияи Ёвон, дар қисмати ҳарбии 014 сарёсати нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон хидмат мекарданд.